инна лилайҳи ва инна илайҳи роҷиун. Давлати Италия, шаҳри Брешия, морги шаҳри Брешия. Хабари нохуш. Ин бародармон Давлатов Ҷумъахон Хоркашович, соли таваллуд 27/02/1989, зодаи ноҳияи Қубодиён. Айни замон оилааш ва 4 фарзанде ки бародар ятимон дар шаҳри Туз дар кӯчаи ПТУ зиндагонӣ мекунанд. Беҳад зиндагии вазбин дорам. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем навора яктаи репост бикунед ва бародарое ки ҳамин корода хайру сақовата дастгирӣ мекунанд мардума отмечатшон бикунед дар комментария. ин бародармон якум рӯзи кориш дар давлати Аврупо мебошад. Бародармон 2 моҳ пеш ба давлати Аврупо омадагиай ва дар фирмаи Фертранси давлати Словакия кор даромадагиай. баъди якним моҳи стажировка якум рӯзи корие ки бор мегира Италия мия афтоби гармида чӣ ҳолате мешавад ки мақсад афтоби гармӣ дар сараш мезанад давлени ёри таҷили меяд то беморхонаи бараш дар ҳамин беморхонаи шаҳри Брешия санаи 28 май бародармон моро тарк мекунад. бародари азизи мо беҳад оилаи камбағале ки оилае ки шароити вазбин доранд дар ҳамин ноҳия ва 2 ҳафта пеш апашонро аз даст додагӣ будиам. ҷанозаи апашон будааст ва як бародари дигар маъюб доштиам дар хона ки нигоҳбин ҳама расходҳои хона дар калаи ҳамин бародар будааст. ин бародар худаш нав омадагиай оли қарзу қавлаи кадаи омадагиша аз банк даже қарздор будааст. мақсад ҳамаи ҳамия мо ба инобат гирифтем ки як сибор бикунем ба хотири Аллоҳ, ба хотири ҳами ятимо 4 фарзанди ятими ҳамин бародар. сибор ба номи Шамшод Шералиев. рақамҳои душанбе ситиш 988 алиф 988 бо дар поёни видео менависам элтешам дар поёни видео менависам Шамшод Шералиев. ҳамаш ба ному фамилияи як одам меша ки як одам иншоалло худо хоҳа ҷавобгар ба сумми гузарондагии шумо аст. аз баҳри савоб, аз барои Аллоҳ ба хотири 4 фарзанди ятимонда биен дастгирӣ бикунем ва ин маита мо ба ватан равон бикунем. бале баъзанҳо менависен ки оли ҳами маита фирма бакала мегирад, страховка дора, фирма бакала гирифтагиай тичани 15 рӯзи корӣ. аммо хитон медонем ки вазъият чӣ хел безеб дар гармӣ. мо бояд ҳарчи зудтар маита ба ватан равон бикунем. барои ҳамин хотир сибор мекунем ки штоби маита ба ватан равон бикунем ва пули мондагира ин бародара қарзиёша битияну зиндагиша каме ҳам бошад пеш баранд барои хайру худоёш. то 5 июна ҳамин сибора мо ҳуй мекунем. ина 29 май то 5 июн тамом рӯзи 5 июн шуморо видеоотчет мекунем чанд қасум ҷамшид ва маита кай ба ватан мебаранд. шумо метавонед ай аҳволи ҳамин хонаводаи бародар хабардор бишед ва баъдан биравен дар рӯзи ҷанозааш иштирок бикунед. аллоҳи бузург нигаҳбонтон боша. морги давлати Италия, шаҳри Брешия. ҳозир дар ҳамин морг ҳамин бародар қарор доранд. ина даниёш дар рӯи экран метавонед рафта хабар бигиред. ва оқибат сабри ҷамил ба хонадони ҳамин бародармон. аллоҳи бузург нигаҳбонтон боша. максимални репост группаҳода равон бикунед аз барои Аллоҳ фақат. чӣ маълумоти дар коратон дар ҳамин рақамҳое ки гуфтам то душанбести алиф метавонед занг зада бифаҳмед. боқӣ худованд ёру мададгортон. ҳазор раҳмат барои дастгириятон. фақат репост сторис бикунед. ин мусибат дар сари ҳамаи мо аст. худованд оқибатша ба хайр бигардонад. боқӣ имон ба саломат.